UPayNet – это современное приложение, которое позволит вам быстро пополнить счет мобильного кошелька DC Wallet из США и Канады. Санак бога винчке зөрштеги тирамоҳ омад ҳама ҷо зард шудааст мебин. Чӣ нақс. Чокунама тирамо биё. Нақс куина винчке хушрӯ манзара. Куҷош нас? Динаям боғба овадид, ҳамирозам боғба овадид. Боғба мемашмова. Пагаям мебиёред боғба. Ха чокар аст зана? Бог ҳавои тоза нақс неми? Ман ба ҳамон бӯҳои ресторанам расо мефораде? Барид мана ресторан ба? Ресторанҳоитон омад ме? Барид охе манам ресторан ба? Ман ба чокадаги? Ман эго ҳамон занҳо камми? Се рӯз пеш куҷо будӣ? Куҷо будим? Ужин кардим ки рафта ҳардамо. Ҳар ресторан ба рафтем. Ана ресторани қиммат ба рафта ҳардамо ужин кардим. Ию ҳамон ресторанба мерам ҳамин зӯр кутиме. Ана ку баъди ва ресторан фақат боғ ба пулон мерасад. То ин ойлика фақат боғ, хона, боғ. Хона. Бин манзара зӯр ку. ширкати дорусозӣ Vista хоҳони саломатии шумост.